имрӯз дар шаҳри Душанбе сарояндаи номдор Бунавша Шокирова дар синни 50-солагӣ аз олам даргузашт. Номбурда яке аз сарояндаҳои маҳбуб буд ва солҳои тӯлонӣ дар ансамбли овозадори Дарё фаъолият дошт. Бунавша Шокирова 18 июни соли 1972 дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон таваллуд шудааст. Шеваи хоси сарояндагӣ дошт ва бештар дар ҳавои таронаҳои мардумӣ суруд мехонд. аҳли ҳунар марги ӯро талафоти азим дар санъати тоҷик арзёбӣ мекунанд. ҳунаршиноси тоҷик Шаҳобиддини Ҳақназар мегӯяд ки Бунавша шеваи хоси сарояндагӣ дошт. Фаъолияти эҷодии ӯ дар ансамбли овозадори Ганҷина оғоз шуда, солҳои тӯлонӣ дар ансамбли Дарё фаъолият дошт. маҳз дар ин дастаи ҳунарӣ номдору овозадор шуд. солҳои охир дар филармонияи давлатии Тоҷикистон кор мекард. Салиқаи хоси сарояндагӣ дошт. Мардум ӯро дӯст медоштанд. ёдаш ба хайр, гуфт Шаҳобиддин Ҳақназар. Фарҳоди Зикир, роҳбари ансамбли Дарё, дар суҳбати телефонӣ ба прессатиҷӣ марги Бунавша Шокироваро талафот арзёбӣ карда гуфт: эшон қабл аз роҳбар таъин шудани ман ба ансамбли Дарё ба нафақа баромада буданд, яъне бо он кас кор накардам, вале маргашон барои санъати тоҷик талафот аст. Бунавша Шокирова чанд вақти охир бемор ва дар бемористони Қарияи Боло бистарӣ буд.